ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ. Ман Саидмурод Давлатов мехоҳам ки ба тамоми мардуми Тоҷикистон ҳамин сабти маро расонед. ман аз ҳамаи шумоён узр мепурсам, илтиҷо мекунам, бахшиш мепурсам. баъзе одамо суханҳои мана гирифта ба манфиати худашон дигар хел карда нишон дода истоданд. сабабаш чӣ бошад намедонам, не ки ман мехоҳам ки аз шумо узр пурсам. махсусан мехоҳам ки аз тамоми мардуми ашт, аз бонувони ваё, аз кӯдаки гавораш то садсолаш, аз мардуми Хуҷанд, аз мардуми Истарафшан, мардуми ҷануб, тамоми мардуме ки ман агар ки шумо ба ягон сухани бад гуфтагӣ бошам, сар пеши шумо фурӯ меорам, маро бубахшед. мақсади суханои ман ин хелам набуд. ягона яке аз чизҳое ки ман беҳад пушаймон ҳастам, ҳамин мумкин бошад мардуме ки чашми дидан надоранд корҳое ки ман карда истодам дар Тоҷикистон, дарсҳои мана бурида, монтаж карда, дигар хел карда ба мардум нишон дода истодаанд. мақсади сухани ман тамоман дигар аст, тамоман дигар чӣ ман гуфтагӣ ҳастам. барое ки кадри беҳтарин шавем, мо медонем ки мутахассис дар кор аст. барои пешравии имрӯзаи мо 5 сол пеш буд ё 4 сол пеш буд, надонам, вақте ки ман дарс гузаштам, ман гуфтагӣ будам ки мутахассис яке аз чизе дар ҳамин рӯз дар ватани мо хеле дефитсит шудагӣ аст, хеле камбуд аст, камёб аст. барое ки мутахассиси хуб шавем, одобу услубу суханкуну сабру тамкини мардуми Хуҷанда ба тамоми Тоҷикистон ёд додан дар кор. пухтакоре, мисол коре ки дигаро дар $1000 кунад, мардуми Хуҷанд ҳамон кора $500-300 ба кардан метод, бо ба сифаттар кардан метод. ман хостам ки ин чизҳоям аз рӯи қонун кор кардан, талаб кардан ҳаққи худро, қонун ба таваҷҷӯҳ кардан, фаҳмидани қонун аз мардуми Ашт ва Панҷикент ёд гиред. ман ина гуфтагӣ будам. чунки хуб мешуд ки бисёртар халқи мо худаш хонда, на ин ки ба умеди дигаро шавад, худаш хонда қонуна омӯзад, бисёр кораша қонунӣ кунад. дар он муддат ба мо бо осонтар мешавад зиндагӣ. чунки бисёр фарзандони мо, ёру бародарони мо ҳозир дар ҳамин муҳоҷират аз ҳисоби қонунро наомӯхтан, коғазҳои худашона, документҳои худашона қонунӣ накардан азоб мекашанд. дар ҳамин бизнесам ҳамин, дар ҳамин бисёр соҳаам ки худашон ки дар ҳамин чиз сахт таваҷҷӯҳ надоранд, ҳаракат намекунанд. баъзеҳошон, ман намегӯям ки ҳама, дар ҳамин сабаб бисёр азоб кашида истодем. барои ҳамон таваҷҷӯҳ карда, қонунро омӯхтан, кори қонунӣ кардан, ин беҳад ба халқи мо ёрдами калон мерасонад. ба худ боварӣ доштан, ҷасур будан, хатое баафтед, мушкиле баафтед, дилшикаста нашудан, аз мардуми ҷануб омӯзед. ман ин гапа гуфтагӣ. пурра кунед худатона, кадри хуб шавед. дар соҳаи савдо, дар соҳаи соҳибкорӣ
аз мардуми Истарафшан, Ғарм, Қурғонтепа, айно ёд гиред. Мардуми Ҳисор, ман бисёр бизнесменои хубе мешиносам аз Ҳисор. Таваҷҷӯҳ ба илм аз мардуми Помир, аз мардуми Зарафшон ёд гиред. мақсади ман мана ин буд. қавӣ будан, сахт қавӣ будан, имони қавӣ доштан, такя ба имон кардан аз мардуми Масчову мана ин тарафи Ғарбу, мана ин тарафҳо ёд гиред. ман ин гапа гуфтагӣ будам. неки душманои ман гирифта тамоми ин чихел чапа карда ба халқ нишон дода истодиянд. дар ҳамин бобатам агар ки ман дар нафси яктаи шумо расидагӣ бошам, хато кардагӣ бошам, бори дигар мегӯм, ман сахт афсӯс хӯрда истодам ба ин чи. маро бубахшед, ҳамин суханам ба тамоми мардуми Тоҷикистон расонед. мақсадҳои асосие ки дар Тоҷикистон амалиёт ман карда истодам ё корхонаҳои мо амалиёт карда истодааст, 3-4 чиз аст. агар ки шумо санҷиш карда бинед, як даромади асосии давлати мо аз ҳисоби андоз ҳаст. агар ки мо шумораи соҳибкорони хурду миёна зиёд кунем, шумораи соҳибкорони хурду миёна зиёд кунем, даромади давлати мо зиёд мешавад. 10 баробар, 100 баробар агар ки мо шумораи соҳибкорро зиёд кунем, шумораи соҳибкорони муваффақро зиёд кунем. чунки ки баъд аз ҳамин кризиси аз 2016 ису як қисми ҳамин соҳибкорро маҳкам карданд. мумкин шумо хабардор бошед. барои ҳамин қадар агар ки мо шумораи соҳибкорро зиёд кунем, соҳибкоррои муваффақро зиёд кунем, вақте ки шумораи соҳибкори муваффақ зиёд мешавад, компанияи хуб пайдо мешавад, ин ҳамаш ҷои кор мешавад. вақте ки ҷои кор бисёр шуд, даромад зиёд шудан мегирад. содирот пайдо мешавад. содирот ки пайдо шуд, бо осонтар мешавад, чунки ки бозори дунёе кушода мешавад дар назди соҳибкоррои мо, дар назди соҳибкоррои ватанӣ. вақте ки даромади давлат ба қувва шуд, давлат ҳам метавонад ки ҳар хел лиготҳо созад, ҳар хел барномаҳо созад барои дастгирии соҳибкорон. ин боз ҳам шароити хуб месозад барои ҳама мо. ман ба ҳамин мақсад омадагӣ, ба ҳамин мақсад дарсҳо барои соҳибкорон ташкил кардагӣ, дарсҳо барои мардум, ба ҳамин мақсад. агар ки шумо нахстатар назар андозед, мебинед ки бисёртар мана аз ҳисоби чӣ гунаҳгор кардагӣ ҳастанд. яке аз хатоиҳои калоне ки мумкин ман кардагӣ бошам, вақте ки мана бисёртар пурсиданд, навистанд, муаллим, фақат дар бораи пул гап назанед, як бор гӯед намозхон, як бор гӯед чӣ кунед. мана пурсиданд ки шумо худатон чӣ кор мекунед. ман чӣ хеле ки аст ҳақ, чӣ хеле ки аст ҳамона гуфтам. гуфтам ки бале, ман ҳар чизе ки дар ҳаётам аст аз Қуръон хонданам аст, ё аз соҳаи илм ба таваҷҷӯҳ кардан аст. дар як даст Қуръон доред, дар як даст технология. ман ҳамин гапа гуфтагӣ, ҳамин гапро даста карда, шумо ҳар рӯз Қуръон ки хонед, дар ҳамин соҳа мо гунаҳгор карда истоданд. бародарои азизам, агар шумо нигаҳ диққат карда бинед, як муддати як вақт аст ки 20 рӯз боз, 25 рӯз боз фақат моро таъқиб карда, ганда карда истоданд. баъзе одамо ҳамин равия агар диққат карда санҷиш карда бинед, мебинед ки ҳамаш дар ҳамин соҳа аст. дар ҳамин соҳа ки шумо агар ки Қуръон хонед, чӣ ба ин хел кардед, чӣ ба ин хел мондед, чӣ ба ин гапа задед. ман ҳамин ҳамаш дар ҳамин соҳа. бародарои азизам, ман современный одамам.
ман имом хатиб нестам. дар назди ман одамон мебиёяд ки бизнесро омӯзад, муваффақ шавад. дар назди ман одамон намебиёяд ки илми дин омӯзад ё ки дигар чизҳо. барои ҳамон ман гумон мекунам ки ҳар як инсон хатое дорад, ҳар як инсон камбуде дорад. ман идеални одам нестам, манам камбуде дорам. шумо мана гунаҳгор мекунед ки шумо ки қуръон хонед чӣ ба фалон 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 гуфта мана гунаҳгор мекунед. шумо ки илматон дар дин бақувваттар бошад нисбати ман, то хатоҳои мана кофта ба мардум нишон додана, шумо як бор аз рӯи дин худатон нигоҳ кунед, чӣ қадар мана тӯҳмат карда ғайбат карда истодетон. ин аз ҳисоби дин дуруст аст? худованд ба шумо инсоф диҳад. бори дигар мегӯм, агар ки ман ба шумо ягон хафагӣ кардагӣ бошам, ба нафси шумо расидагӣ бошам, ман сахт узр мепурсам, бахшиш мепурсам. баъзеатон мана хатокор навистанед, баъзеатон баъзеи шумо мана критиковат карда истодед, гуфта истодед ки бесавод ба забони тоҷикӣ ё русӣ дуруст сухан гуфтан наметавон. бародари азизам, мумкин ки шумо беҳтарин сухандонед, мумкин ки шумо беҳтарин журналистед ё ки беҳтарин оратор ҳастед, ё ки беҳтарин нависанда ҳастед, ё ки беҳтарин басавод одам ҳастед. фарқи ман аз шумо дар он аст ки шумо забон омӯхтед, дар ҳамон соҳа муваффақ шудед, шумо вақтатонро дар ҳамин соҳа сарф кардед. ман бошад вақтамро дар соҳаи бизнес сарф кардам, дар соҳибкорӣ, ман дар ҳамин соҳа муваффақ шудам. фарқи ман аз шумо ҳамин аст ки шумо муваффақ ҳастед дар соҳаи хушрӯ гуфтан, зебо навистан, зебо гуфтан, мумкин дар ҳамин соҳа шумо муваффақ ҳастед. ман бошам муваффақ ҳастам дар соҳаи худам. барои чӣ ман ин чизро интихоб кардам? ҳамон вақт 20 сол пеш аз ин, барое ки ман фаҳмидам ки агар ки ман бизнеси хуб дошта бошам, даромади хуб дошта бошам, дар тамом гӯшаи канори дунё гӯҷае ба ки ман наравам, метавонам ки тарҷумонро киро кунам, тарҷумонро ба кор гирам, ё ки нависандаро, ки фикрҳое ки ман мегӯм ё рӯи қалам мебиёрад, ё ки чӣ гӯм, ё ки тарҷума мекунад. ман барои ҳама қадар муваффақ шудам дар соҳаи бизнес, чунки ки ман вақтамро дар ҳамин соҳа сарф кардам. шумо муваффақ шудед дар соҳаи забондонӣ. гумон мекунам ки ин хуб нест агар ки забондонӣ ё ки навистан ё чиза бо ин муқоиса кунед. баъзеҳо хушгуфторанд, баъзеҳо хушамаланд. ин кор хато ҳаст ки шумо мана критиковат ки обсуждат кунед, гӯед ки ин бесавод аст ё ки чӣ аст. фарқ дар он аст ки вақте ки ба ман дар кор шавад одами басавод, ман пулаша метам омода корамо буд кардан мегирад. фарқ дар ин аст, аз шумо пул дода ё чизе дода кори мана кардан наметавонед. фарқ дар ҳамин аст. барои ҳамон ману шумо бояд ки якдигармо ин хел критикова накунем. дар пеши ман бояд ки ман қарор қабул мекардам ки ё ки омӯзам иқтисодиёта, омӯзам бизнесҳо созам, ҷойи корҳо созам, ё ки забондон шавам. ман қарор карда интихоб кардам бизнес сохтана. барои чӣ? барое ки бизнес ёрдам мекунад ки янги яктаман садҳо одам дигаргун шавад. бода як чиз дига мана гунаҳгор карда истодиан, мегӯям ки дарсҳои шумо пулакӣ аст. дарсҳои ман ки пулакӣ бошад, худатон андеша кунед. ҳама қадар чизҳои бепули мана чӣ ба гап намезанед? ҳама қадар омӯхтагиҳои бепули мана чӣ ба гап намезанед?
10300 одам ман бепул дарс додам дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон. дар муҳоҷирон таги 1300 одам ё таги 1000 одам. як соли дар роҳ ба чашмаи умед дарс додам. дар ҳамин душанбе академияи само ҳаст дар Фаровон, дар рӯбарӯи бозори Фаровон, дар дуюм этаж. 3 сол боз аст ки кор карда истодааст академияи само. 2 соли аввал ҳамон тамоман бепул буд. аз омӯзгоронаш аз мактаби меҷнурони академияи бизнеси маби алмато овардаги ман Қазоқистон, ки ин мактаб яке аз мактабҳои беҳтарин ба шумора меравад. омӯзгорҳои як қисмаша ҳамон ҷо омада дарс медод, MBA дарс медод. 2 соли аввал бепул буд. дар ин бора ҳеҷ ки гап намезанад. одаме ки намехонад бепулашам намехонад. бо як чиз диге ки мана гунаҳгор кардагӣ ҳастанд. якта компанияҳои сетевой компания LNS ё дигаро. бародарони азизам, 3 сол пеш аз ин ман дарс додагӣ будам дар Москва. мана даъват кардагӣ буд тамоман одамои дигар ки во тоҷикам набуданд. ман аз куҷо медонам ки ин чӣ хел компания куҷо мерад? ман дар бораи пул дарс медиҳам, дар бораи иқтисодиёт дарс медиҳам, дар ҳамон чизе ки ман мутахассис ҳастам. дар тамоми соҳа хатокорӣ ҳаст, камбудӣ ҳаст. мисол, шумо гумон мекунед ки одамое ки мана мисол бизнес ба тиҷорат ба даст мезананд, ҳамаи ваё муваффақ мешавад. мана мисол магазин мекушон, ресторан мекушон, ё ки ягон хел цифровой бизнес мекунанд. гумон мекунед ки ҳамаи ҳамон муваффақ мешавад. зиёдтараш банкрот мешавад. статистика ҳаст, игар ман опубликоват кардагӣ буд, ман ҳамон дар саҳифаи аввал хондагӣ будам. дар Россия, Тоҷикистонро намедонам, дар Россия 92% одаме ки имрӯз, то есть 92% одамое ки бизнес кушодиянд, маҳкам кардаян бизнесашона. 92%. бо 4% диги ҳамин соли дуюм ба маҳкам кардааст. дар соли якум 92%, дар соли дуюм 4%. ҳамаги агар бинед 4% аввал муваффақ шудааст. ҳамоно хатояш аз худаш медонад. мисол, нашуд, вай гунаҳгор намекунад дигар касое ки гунаҳгор шуд ё ки дигаро фребаш кардан ё чӣ. сетевой маркетингам ин як намуди бизнес ки аст. ҳамин ба бисёр одамо хатоӣ мекунад. ҳамин ба наметод кардан, ҳама муваффақ шудан наметод. бародарони азизам, наравед, накунед. дидед ки шумо ҳамон чиза намефаҳмед, наметонед, накунед. ман ягон компания тавсия кардагӣ нестам. ҳозирам тавсия намекунам. компанияи мо, мактаби мо само 4 кодекс дорад. ҳамин 4 кодекс ба мо итоат мекунем. якум, мо ягон вақт сиёсат ба қуш нестем. мо ягон вақт сиёсат ба сари кор надорем. дар бораи сиёсат ба мо саволам натиҳед, мо як қушам накунед сиёсат ба. ман ягон вақт сиёсат ба намеравам. чиба ки миссияи ман дигар. дуюм, дин ба мо як қуш накунед. хатои ман ҳамин буд ки навярно ман гуфтам ки ман Қуръон мехонам. вақте ки мана пурсидан, просто ман барои худам хондан дар кор будасту, мардум ба гуфтан дар кор набудааст. ако ҳамаи обсуждениҳотон аз болои он, ҳамон одамое ки ман обсужда карда истодиянд, аз болои он ки ман ҳамчун домулло ё ҳамчун имом хатиб обсуждат карда истодиянд. барои ҳамон ҳамин мумкин ман ҳамиҷ ба хато кардам. бори дигар узр мепурсам аз шумоён. ман дар ҳақиқат будагиша гуфтам, не ки гуфтагим хато будааст. мумкин ҳамин хел. дуюм,
این دین моя дин ба хуш накунед, дар бораи дин гап назанед, саволам натиҳед. дар ин соҳа мутахассисҳои бақувват аст. ман ин қадар илми кофӣ надорам дар ин соҳа, ман олими ин соҳа нестам. ҳама одамо пурсед. агар ки якбор нимбор дар дарсам дар ягон ҷо ман сухан гуфтагӣ бошам, ҳадис ва чӣ, ҳамон чизе ки ба ман ёрдам кард ба мо шумо гуфтагӣ ҳастам. чорумин чизе ки ҳаст, дуюмин чиз, сеюмин чи, мо ягон вақт ягон компания тавсия намекунем, накардем. барои ҳама қадар бародарони азизам, кадом компания ки аз номи ман гап занад, худа ба ин дода нашавед, ба ин дода нашавед, ягон вақт дода нашавед. ман ягон бор ягон компания тавсия накардагӣ ҳастам. вақте ки пригласительный ролик запис кардаг, вақте ки мо даъват ба ҳамон тренинг даъват кардагӣ ҳастем, мисол ҳамон дарсе ки ман мегӯм мумкин даъват кардагӣ бошад, тамоми ин компаниҳо талаботаш ҳамин аст. тамоми ин компаниҳо талабот дорад ки вақте ки мо даъват мекунад барои дарс додан, ин худи индустрия ҳамин хел вай дорад, системаш даъватнома мемонад, мепурсад ки муаллим даъватнома нависед ки мо ҳамон дистрибутори худро даъват кунем дар ҳамин семинар. ва мебиёд мо илм метиҳем, дигар ягон чиз дигар не. ман ягон бор ягон компания тавсия накардам, наметиҳам. барои ҳама қадар накунед. дидед ки шумо ба роҳи фреб мебаранд, накунед. дидед ки шумо ҳамин чи ба мақсадатон шумо намерасонад, накунед. чиба ки вақте ки шумо мебинед ки як кас муваффақ шудагааст дар ин соҳа, ин мазмуни оне надорад ки шумо ҳам мешавед дар ҳамин соҳа муваффақ. чиба ки шумо ба худованд ризқатонро мумкин дигар хел овқатӣ додагӣ аст. ҳамон соҳае ки худатон ҳавасмандед, дар дилатон меҳр доред ба ҳамон соҳа, ҳамон соҳае ки ба шумо як қувват метиҳад ҳамон кора кардан, шумо ҳамон соҳа муваффақ шавед, таваҷҷӯҳ кунед, аз паси ҳамон равед. чорумин чизе ки мактаби мо ба ҳаст ки мо ягон вақт ин кодекс бояд нарушан накунем, намекунемам. чорумин чи, ин дар бораи миллатчигӣ, дар бораи маҳалчигӣ ба ман ягон вақт ин савола натиҳед, накунед. ман мумкин ки ягон хато кардам ки ҳамин рамка ки берун шуд гапи ман. барои ҳама қадар ман ҳамин хел афсӯс хӯрда истодаам. ман бори дигар мегӯям ки ба тамоми мардуми Тоҷикистон ҳамин сабти ман расонед. узри бисёр мехоҳам аз кӯдаки гавораи шумо то 100 солаи шумо, агар ки ман хато кардагӣ бошам. узри бисёр мехоҳам. ман ҳам инсон ҳастам, камбудӣ дорам, камбудӣ бисёр аст. манам аз болои худам кор мекунам. умедворам ки шумо манам мефаҳмед. ман дар хизмати шумо ҳастам. бо ёрдами худованд мехоҳам ки худованд ёрдам кунад ки ваҳдати мо ба якдигар, дили мо ба якдигар, меҳри мо ба якдигар зиёд бошад. дар як баромада ман гуфтагӣ будам ки вақте ки мо ҷудо ҳастем, мо як қатра ҳастем. баъзе мо қатраи майдаҳтар, баъзе мо як қатраи оби калонтатар. не ки вақте ки қатраи об ба замин меафтад, сарфи назар вай калон аст ё хурд, тез хушк мешавад. лекин вақте ки ин қатраи об дар дарьё меафтад, умраш дароз мешавад. роҳе ки пай мекунад бисёртар мешавад. вақте ки ману шумо қатра ҳастем, ба танҳоӣ аз қатра ба дарьё таваҷҷӯҳ кунед. ману шумо бояд ки ба дарьё табдил ёбем. вақте ки шумо дарьё шудед, шумо дигар қатра нестед, шумо дигар тез аз байн намеравед. умри шумо дароз мешавад, меҳнати шумо бобаракат мешавад, бақувваттар мешавед. аз дарьё, вақте ки дарьё ба уқёнус меафтад, шумо дигар дарьё нестед, шумо дигар уқёнусед. мақсади суханҳои ман ин аст ки ҳамватанони азизам, аз қатраи хурд ё калон
ба уқёнус шудан ҳаракат карданам лозим. ҳамдилу ҳаватан бошем. аз паси амалӣ гардондани стратегияи давлатиамон бошем. идеяи муҳтарам президентамон, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд ки даст ба даст амал карда натиҷа диҳем. натиҷа диҳем ки давлатҳои ҳамсояе ки ба мо нигоҳ доранд, аз ҳар тараф мо танқисӣ кашида истодем. мо паҳлӯ ба паҳлӯ истода амалӣ кардани ин стратегияи муҳтарам президентам пеш гирем. мо аз паси халқ мо шавем. иншоаллоҳ хуб мешавад. ба ҳам агар ки шумо нағз диққат кунед, мебинед ки кадом одамо нисбати ман, мисол нисбати амалиёти мо, кори мо ҳамина чапа накарда нишон дода истанд. ба кадом мақсад? ҳамон шахсе ки касе ки набошад сарфи назар, ҳамон шахсе ки ҳамин корро карда истоданд ё маслиҳат дода истоданд, ин ҳамон одамое мумкин ҳастанд ки рушди ҳамин давлати мо намехоҳанд, пешравии ҳамин идеологияи давлати мо намехоҳанд. барои ҳама қадар мехоҳанд ки ман муносибатам вайрон бошад ба халқам, ба давлатам. чиба ки ман ба чӣ таклиф карданам? Ба ободӣ, ба пешравӣ, ба баландбардоштани фарҳанг, ба баландбардоштани иқтисодиёт. барои мо ҳар шахсе ки ба пешравӣ таваҷҷӯҳ дорад, ба ободӣ таваҷҷӯҳ дорад, натиҷа нишон медиҳад ва ино мехоҳанд ки яктарафа кунанд, ки сатти роҳи во набошад. чиба ки во намехоҳанд ки ин ҷамъият ба пеш равад. барои ҳама қадар ман яке аз шахсоне ҳастам дар ҳамин рӯза ки мардума ба пешравӣ тавсият карда истодиам, тарбия карда истодиам. барои ҳама қадар мумкин ва ҳо мехоҳанд ки мана муносибатам ба халқам, ба давлатам вайрон кунанд, ки мана яктарафа кунанд дар роҳ. барои мо ҳар касе ки кори мо ба натиҷаи кори мо дида наметавонад, ҳосили кори мо дида наметавонад, вай бар зидди идеологияи ин давлат аст, бар зидди пешравии ин миллат аст. агар шумо нағз санҷиш карда бинед, мефаҳмед. одамони бофаҳми чизро худашон ҳис мекунанд. ба ҳамаи шумо мехоҳам ки тансиҳатӣ, хонаободӣ, ба ин 30 солагӣ шумо ба табрик бигзор ки Парвардигор ҳамин 30 соле ки ману шумо паси сар кардем, ҳамин 30 сола як таҷрибаи калон ба халқи мо монад, ки 30 солу 50 соли оянда тамоман ҳамин 30 соли имрӯзак фунда мешавад. ҳозир тамоми нояҳоба мегардед, тамоми ҷоба мегардед. бовар кунед дар байни ҳамин 3 сол, пас аз ҳамон баромади муҳтарам президентамон, дар байни ҳамин 3 сол ҳама қадар ободиҳои хуб шудагӣ аст ки шабу рӯз дуогӯи шумо ҳастам. ҳар як шахсе ки ҳамин хизмати халқа карда истодааст, илоҳи барака бубед. ман дар хизмати шумо бори дигар ҳамаи шумо узр. 100 сола шавед. ба шумо табрик. 30 солагӣ хонаобод бошед.